ҳароба мекашем. Дурам ҳам YouTube дадим, ман просмотр надорам, та дори қарм кард, хестам против. Риши шумо мондагӣ? То қамуло бояд риш монад. Барои чӣ ралик дар ҳамин миён нест? Эли ман клип дорам, ман вақт надорам мақсад. Бо кӣ батл кардан мехоҳед айни замон? Қатшом бес тамоҷе ман аймиён боло ай. Барои як батлро гузарондан ба шумо чӣ қадар маблағ медиҳанд? 2 сума сир накардам. салом бинандагони азиз, мухлисони барномаҳои фарҳангӣ фароғатӣ. барномаи навбатии асрори ҳунар аз тақдими шумо аз канали M Production. ва ин навбат меҳмони барномаи мо ҳастанд яке аз репери ҷавон ва шинохтаи тоҷик Навик MC. хушомадед ба барнома. Саломат бошед. ташаккур мегӯем ба шумо ки даъвати моро дар ҳамин ҳавои сард боронӣ қабул карден омадем. ҳавои боронии баҳорист, Бале. на он қадар сард, беҳад борони форам. Таки успед кардем тар нашидем, баъди барнома боз мебурем овозӣ мекунем насиб боша. зинда бошед, саломат бошед. ва бинандагони азиз, ин барномаи нахустини асрори ҳунар аз тақдими шумо аз канали M Production ва меҳмони мо ҳастанд Навик MC ва мехоҳем атрофи эҷодиёт, фаъолият ва зиндагии Навик MC бо шумо як суҳбати ҷолиб карда бошем. ва ҳамагӣ медонанд ки миёни шумо ва Шон MC чандин муддат аст ки баҳс аст. ба қавли мисол ай тараф шол ягон вақт гап шидагӣ нест. Мисолам чизе мегам, ман бисёр гап мезанам, аз чӣ хотир? Ай хотире ки бисёр савол метавонам нисбати ҳам одам. барои чӣ миёни шумо ҳамин нофаҳмӣ ҷангу ҷанҷол шуд? сабаби ҳамира то ҳол ягон кас Не намедонад. медонад, ҳама медонад. Сабабиш мо бояд дур мешидем тамом. барои ки дар зери қанати ягон кас машҳур нашид. ҳамчиза мо дидем дарк кардем, ҳамун мақсад сари вақт буд дур шидем. сари вақт канден ба Бале, қавлен. барои дар як барнома ман дар бораи шумо саволаш додам, тамоман барои ҳамқа эҳтиромона хоҳиш дигар нашод чун савол боша натенеш. барои ки ҳама ҷода савол меша ба ман. барои чӣ сабабша то ҳол Сабабаш дар таи дасти ӯ, дар пеши ӯ, дар круги ӯ ягон репер машҳур намеша тамом. намехоҳад ки Не, нафаре шояд бихоҳад, нек дар сояи ӯ наметова. ҳамин Роналдо мисол Ювентус рафт, як гала звездаи Ювентуса пачах кард дар Реал. Дар Реал буданаш як гала звездаи футболи дигар. аз рӯи баъзе овозаҳо гӯё ки барои арӯз шуда миёни шумо. Не, ман боз як каси гӯё ки барои консерт шудааст. ҳар кас ҳар чӣ мегӯяд, ҳар кас ҳар хел тоғ мета гапао. лекин агар шумо мера рӯ ба рӯ шидам, ман хеле по факту исбот мекунем ки ин қасол ман воздух да гап назадам. яъне шумо бале, гунаҳгор нестем, ягон хатои аз ҷониби шумо нашудааст. хатоги одам бехато намешавад, лекин хато ман ҳатман баъди хатои одаму ба хато ответ метавонам. чанд муддат шумо реп нагуфтед? дар 5 канали моҳ. шумо мо дидам чанд моҳ ягон 5 моҳ, треки нав набуд. барои чӣ? куҷо будед? 2017 буд 5 моҳ стоп кардам. ина буд 2020 аввали 21 5 моҳи дигар. барои чӣ? сабаб чӣ буд? сабаб ҳеҷ сабаб ҳамин шан шарафи реп пурра пас рафт дар байни ҳама репер шуданд? не ҳама касе агноӣ кардем да пачти дар реп. я ошибкаи ҳама реперо кард пачти. ҳамда як муддат дур истодем ки мақсад ғазаби мардум поёнтар брава, ҳамун мухлиси реп як кам таракам боша, мардум бифаҳмад ки мо ба калом мегирем гуноҳи худмона ва вақт шумад бо айпа ислоҳ шидем. хестем на як моҳ зиёдтарак шид, кӯшиш кардем ҳаракатҳо дум ба дум. ма дидем ки шумо репҳои нав эҷод кардем. худо хоҳад. шахи рақати шумо реп хондед. пешниҳоди кӣ буд? пешниҳодро сигаб манам мо арзу медорам омадам дар ютуб бояд ҷои ман кора сар кунам ку баъди 5 моҳи хомӯшӣ медорам, на санъаткор просмотр дора офис, на актёр, на ҳаҷвнигор, на репер, ягон кас чота просмотрои соз нарафте сай. просмотро якай наимҷони Сайдалӣ буд 180-200 ҳазор боло. мисол активи каналша ҳам қабил ба якчанд каналҳои дигар буд фаъолтарак. актившона кӯшиш кардан айдаст натан. ана аз аксарияти каналҳода, каналҳои хоинода просмотр фул буд. ҳуши ҳама ҳамун тараф. вақте дуром ҳам мавзӯи баҳси ора, уже гапзании ора, чақчақҳои ора пурра дидам, гуфтам охи ёру шонасиё кардесан, ё блогеран, ё сум кор кардесан.
мисол акайн ами эмбауд чанд номгӯи мебела дар инҷо оварда савдо кардесам халаса хеле барои диван отдельный магазин, барои шкаф отдельный магазин, барои кухни гарнитур отдельный магазин, барои рахти хоб отдельный магазин накадагаку аввал отдельный тақсим шудаги бо ҳар кадомаш бубахшиш отдельный дисе канали я видеора 300 намуд то уметан мепартиян лиш би сум кор кунан барои сум кор кардан темаи махсус дар кораку темаи махсус сиёсат кори серьёзнеяку ҳамин чиз дар ворид шудаву ҳамин шуридаву калаву пуст ҳамин нажалис давид кардан мардуми камбағалу мардуме ки каму беш дар зиндагӣ мақсад шароити хуб надоранд ҳамвора якбора алами ҳамвора рӯ бовардаву иғво меандозанд иғвоандозӣ ҳамин коро қатъи мақсад ҳамо просмотр таваҷҷӯҳи пирра дар ютуб тарафи худ бурдагиянд баъд амраи па муқобили онҳо хондем хесе муқобилшон хондем хеле бол меган ҳукумат фармон дод тра хонди сусар чӣ меган амо не амар ҳамин дурам ҳам ютуб дадем ман просмотр надорам тадори қарм кард хестам протифат қабул боша набошад ҳам хеле ҷура ва барои ворух барои ворух суруди дигар ватан идея алишер ба тоқитиви гуфт бихонам хеле табнаис успед мекунӣ ки барои текстнаиси мара медон алишер як 8 мисра навистам ништаяк баъди шом омадем падша херштем бо пирра кардем рафтем соат 10-11 шаб запис кардем трека саҳарроимон кардан ништаяк бировардем мардумро беҳад хуб маъқул шуд ами риши шумо мондагӣ миёни реперо қариб ки нест барои чӣ риш монда шумо муло нестем ё муло шудани ягон сир дора ягон асрор дора нигоҳ кунед ҳар кас муло шида наметавонад не ки риш барои ҳар як мусулмон лекин репере ки риши дароз дора ма якум бора мебинам як дақиқа ҳозир нигоҳ кунед ҳар кас муло шида наметавонад ҳар як уммати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам муло нест баъзе нафарош ки пирра мехонанд як мартабаи баланди илмда мерасанд баъд вора мулло мегӯянд значит тоқа мулло бояд риш монанд не шумо репер ҳастед ман фикр мекунам ки барои репер қадар муносиб нест мувофиқ нест мебинам риш қатъи 100%. подрозиш мекунем не басам чӣ мекунем бо оянда дар риш ғавзтар бубурад бо мебинем фикр мухлисо ягон гап намегӯянд барои мухлисо ман фикр мекунам масъалаи ришта аксарияти мардум 99% мардуме ки моро тамошо мекунанд мусулмон ки ҳастанд ин масъалада дахолат намекунанд ва мо медонем ки шумо аксари реперони ҷавонда текст менависед масалан ман шунидам дастгирим расидаги аксарият шуда аз реперони машҳур ба ғайр аз ралик ба кӣ навистагӣ гуфта наметавонам рости гап агар хеле ба шахр навистем эмиби да навистагим эмиби ралик шахр даи хеле ки шахр да ман навистагим бо шахр ма да навистагим шахр ягона одаме ки ман текстша мехонам масти разя чӣ биё нагем дигаша хафа накем бачора хафа накем комеш мара хафа кардем ора номша мегирам сабаби пароканда шидани респроро дар чӣ мебинед шумо будед масти разя буд ралик буд сабабаш инам ман аввал азия барои причинаи махсус худаш биромад баъдан ма чӣ бугумай пай зиндагишам бояд респро мс шудем ҳамин сабабаш чӣ буд мс нашудем ма навик ҳозир респро тамоман истифода намебаред умуман истифода намебарам мисол лайк пешравӣ кард лайк ба як мартабаи муайяне ки дар кораш буд расид баъди ма бояд як ҳаракат мекардам ҷои худам мерафтам вақте дар респро ҳаракат мекардем палибон он дар бари май ман барои ба ҷои худам расидан бояд ягон шапалоқро задан мегирифтам дар ин ҳолат ман худам айшон кам ҳис намекардам як саволи дигар айшон ҳис мекардам ки тоштам хеле барои як дақиқа ман савола пурра ҷавоб додам савол додем барои ман ралик дур шидам бо мегӯм ку дар як круг дусек аз везаш рақобат мешавад яке аз дигаре ҳисси нороҳат вақте рақиб пеш меравад ман дур шидаму пешравӣ макардам барои чӣ ҳамин чиз маҳз дар миёни реперони тоҷик ё санъаткорони тоҷик аст масалан мо русҳоро мебинем на танҳо дигар мамлакатҳо дар ман фикр мекунам ҳамин чиз кам аст масалан консертҳои русҳоро тамошо кунем чӣ қадар дружни мегзарад дует мехонанд дастгирӣ мекунанд
фарҳанги бое ки пештар доштем, қадимтар доштем, аю чанд сад солаи охир ҳамун фарҳанг мо дур мондем. бобо калонои мо чӣ ҷои хафагӣ, оли агалаш мегӯяд бобо ихта пас задеса, не охи як хеле зиндагӣ кардам бобои мо ки бо мақсад маданият хеле гум шид, қадри ҳамсоягарӣ гум шид, қадри дӯстӣ гум шид, қадри бародарӣ гум шид, ҳамин чизо ки гум шидан ҳар кас худам гуфт. дар байни 1000 савдогар як савдогаре ҳаста ки хоб бигам вале ҳамин бозор ҳамаш сум кор кунам. аксариятш ҳам конкуренсия зуриш намераста, килер назначат мекунам, мепаронам мисол то ҷоеш ҳастай, то ҳамин дараҷара мехеза мисол да рақобати носолима. ана шигр ҳози ку 5-7 соли ахир бо хеле ага халқ валакай фаҳмидестай, ҷаҳонбиниш васеъ шидестай. чӣ ки дар суҳбат дига шумо гуфтен, оҳиста ҳам хеле мардум гирди дунё то хӯрдан мегиранд тоҷико. то иқтисодиёт саноат пеш наравад, дигар соҳао руш намекунад. значит як 5-10 сол паси дига мо ҳама каса бақувват мешавем иншоалло. ва шунидем ки шумо дар шаҳри Бохтар консерт мондед. Бохтар 22 май. 22 май ҳамроҳи ма Шахер Сиван Бадик Муҳаммадшариф Дудар. барои чӣ ралик дар ҳамин миён нест? барои клип дорум гуфт наметавонам рафта. аку клип моне ма фикр мекунам шида шояд ки инҷа ягон сабаби дигар аст. шояд аз рӯи баъзе овозаҳо гӯё ки миёни шумо камтар нофаҳмӣ шуда. не сабаби дигар мегуфт, агар мо сабабшо мегуфтум ҳам хеле кор, ҳам хеле гап. оли ма клип дорум, ма вақт надорум, мақсад ягон вақти дигар мешид мерафтам, гуфтам хоб гап нест. ки имрӯз мего вақт дошта бошам меравам. яъне ягон нофаҳмӣ, ҷанҷол миёни шумо шидагӣ неста. не чӣ гап. ягон хеле разборчаи 2 минута шава мешава байни мо, боне ки 3 минут пас ҳама ҷо ба ҷо мешава, мисол хеле гап чава байни мо. ӯ додаре ху ягон гап зиёдтӣ ҳақ надора гуфтанда, ма амура хеле сахти бадиш намегирам. мақсад нофаҳмӣ калон байни мо намешава. барои чӣ фит намекунин як ҷоя? манера савола рали кардем. бояду пешниҳод кунам, шумо не? ма 10 бор пешниҳод кардам, бо 100 бор дигар ралик биё фит кунем. намекунам. барои чӣ? ралик кардам, ма фарқ надорад, ҳеҷ чиза мухлис мехоҳам, ма ба хотири мухлиси корам мекунам. вақте ма ҳаётум да ма Eminem шавам, ма ҳам ралика фит фарёд мекунам. ҳоли баъзе бигем барои просмотри не чӣ бояд тагиаша фарёд намекунам, чӣ бояд тагиаша намекунам. ма ралик дар реперҳои машҳур ҳастам. бале. лекин ҳам ралика ман принсипиал, то вақте ҳастам фит фарёдш мекунам. ба фикри шумо ҳамин реп ба шумо чӣ дод? реп омада чизоера ки бурд бо абрада гардон овард. обрӯ вона қадр қимате дар пеш хонагӣ доштӣ. амра як бурд бо гардон овард. ҳамиш басанда ай зиёд ма реп зид будан. дар аввал зидан, вақте ки оянда мо мебинанд пешравиёро, ҳаракатҳоро як ҷо ним ҷо мешнаванд ки мақсад ҳаво до ҳаракат накеса, воздух до нарафтес ҳаракатот хай касб равия шаймониш коршакадам гира. ҳамин чиз басанда буда додагӣ реп. дигар чизое ки дод ора доз бигем агар то сара барнома мегзарад, неки ма реп да гап надорам. биёед қисмати дуюми барномаи мо аз 10 савол иборат аст. саволҳо вариант доранд. маҳалиш биё. варианте ки ба шумо мувофиқ аст, шумо ро интихоб мекунед. агар рафт ҳамун вариант дар вариантҳои мо набошад, худатон метавонед пешниҳод кунед. саволи аввал: барои чӣ маҳз репер шудед? а. ин орзуи кӯдакии ман буд. б. машҳур шудан мехостам. в. аз ҳисоби реп пулдор шудан мехостам. машҳур шуданам, пулдор шудам, уш ҳам пасти мувофиқан. саволи дуюм: репҳои кадом реперо бештар худи шумо гӯш мекунед? а. бах 84, б. шон МС, в. мастер исмаил, г. дигар нафар. дигар нафар. кия гуфта метавонед? не, барои се варианти дигара пачти ахир гӯш кестам озу. любой шая бо гӯш мекунам барои чӣ хондан мешавад. лекин ҳам последни время мардаки сухан треки ҳама тенҷай брат. вақте ки да кисапури бенҷай брат, ҳамин треки исмаила ма беҳад сахт қабул кардам, зури бад хонда. яъне исмаила гӯш мекунед? хеле темачаш аз зур хонда. хоб бо ки батл кардан мехоҳед айни замон? а. шон МС, б. райдер, в. стёпа, г. ралик, д. дигар нафар. дигар нафар. кия гуфта метавонед? мо шунидем ки шнапс қатъ мо визифа қабул кардем. кӯи батла бигзаронем, баъдан бод
цели навбатимон ҳам мегем батл дар ки меша. рафта агар амин ягон ташкилкунандагони батл фарз кардем Синат Шарипов аз дигар нафар пешниҳод кунанд ки Исен Тайсон ягон нафари дигар РепТиҷи майдони батл РепТиҷи батли шуморо шунем сиқати монан розӣ мешавем. ма фарқ надорам, ман реперам. Мисол барои ҷанговар ҷанг рехтан яъне қабул мекунем любое время. агар визифтия Любой сорт ё ягон кас кадомаш ташкил ки ами чихе кадомаш ки ҳамун аймён боло ай қабул мекунем чӣ бане. саломат бошед. барои як батлро гузарондан ба шумо чӣ қадар маблағ медиҳанд? А 5000 сомонӣ, Б 10000, В 12000, Г ин махфӣ аст. махфӣ ай гуфта наметонем? не намегем. тахминан не махфӣ. Ин махфӣ мемонад. Балки ман хиёл мекунам ягон батлер ишама исбот мекунам 4 организация ки батл ташкил карда дар Тоҷикистон ва Кардистан бояд тасдиқ кунанд ҳамин гап мара ки ягон репери тоҷик ягон батлери тоҷик ранги ма пули соз намегиранд? пули кам намегирад. кам ма вобаста ба маҳорат чени маҳоратам сум талаб мекунам, чени заҳматам сум талаб мекунам. як хешмия фисоша тоза карда метавонам мегӯям мара 5000 битен ман батл мебарам қати фалони хеле мемонад. хулоса батл мегзарам марда агар 15000 сомон расход кард 2500 кор намекунам. то ҳамин рӯз чанд батл гузарондагин ва чанд шуда ғолиб шуда рости гап гум карди ҳисоб нехтаям хеле машҳур нафарони машҳур буданд бо ки батли Клаус буд 6-1 буд. батли ҷонун ам батли ҷонун ба гузашти вақт ма фикр мекунам самый популярный батл в барои чи духтар қати батл ам пешниҳод аз ки буд? пешниҳод вақте ки ма визов додам ҳа омада ҷонун гуфт ки чихта гарани гирифта сусол визовта қабул мекунам нигоҳ чӣ хеле мекунам гуфтам қабул хеле чанд сим гуфтам чанд сим гуфтам хеле инам қасм гуфтам қабул ма ама шӯхӣ фаҳмид ки бояд шанси хуб шид ма чанд моҳ пеш доди худора гуфтам ҳамин чиз аз организатор ки Тоҷикистонда нақс мегзара ма рости гапамро тамошо кам то зира ханда меоям ба ёдам ҳам хеле ма хеле мекунам ки муддати ягон қайга не зур гузашт зур мегзара бу. хуб чӣ қадар маблағ ба шумо диҳанд ки пурра репа тарк мекунем? А 10000 доллар, Б 15000 доллар, В 20000 доллар, Г тамоман тарк намекунам. ман медонам ки репер санатҳо тарк мекунам барои не барои пули нақс диҳанд чи? не барои пул тарк намекунам. барои пул дипломат биёрам нави бигам ма барои пай зиндагӣ ча дигар не барои пул аниқ ма репа тарк намекунам. барои ки ма дар репам тоҷирам думи сума сир накардам период чиад ма ҳамун репи хидмат мехонам плани хидмат идеяи хидмат ҷорӣ мекунам баъд дар фикри суниш мешавам. барои ма пишти реп дигар плану дигар нақшо дорам фикр мекунам тарк кардани реп ҳар пишти пулу беақлие барои пулам нақапиш 3 рӯза мешавад. пулро ёфта мешавад лекин ҳунара истеъдода харида намешавад то худованд агар ҳунар истеъдод ба инсон натиҳад. аз миёни реперон дӯсти наздиктарини шумо кист? А Шон МС, Б Ралик, В Шахер, Г Мастер Исм, то есть Г Мастер Азия ва дигар нафар. Шахер ҳамин замон ҳама дӯсти наздик. Шахер нами одамое ки гуфти аксар ҳамаи қадма ҳамкорӣ кардем. ягона одам ки бе сабаб ӯ ҷудо шидем гурӯҳ фароканда шид ма айтим рафтам ӯ хезе рафт бе ягон сабаб ин Шахер буд ва бо ин время шумо ки мо якҷоя ҳамкоримона идома додесем гурӯҳ панестем не ҳамкоримон мунтазам рафтест чизе мегӯям ӯ мара мефаҳмам ма чизе мегӯм хулоса якдигар фаҳмимон дар дараҷаи олия ҳам хеле якдигар фаҳмида дар байни ҳамин одамое ки гуфтӣ ман дар байни ягон ташна дида будам ин чиза ман тасдиқ ва исбот мекунам дар любой ҷо. баъд як чизи дигар аст ки Шахер ҳамроҳи Шон МС қати дӯсти наздик рафтомад доранд боз дар ҳамин миён боз Шахер бо шумо дӯст аст ин чӣ хел мешавад? қатишон шумо дӯстӣ дорен рафтомад дорен чи рафтомад бас кунем бо душмани ман чу дӯст бисёр нишаст бо дӯст набояд ҳамдигар бурд ба чӣ хел ин шеър чӣ мешавад? ин шеър хеле ки биё таҳлил кунем ҳамин шеъра бо душмани ман чу дӯст бисёр нишаст бо дӯст набояд ҳамдигар бор нишаст. бес тамом ҷои ман бо душмани ман чу дӯст бисёр нишаст.
آه. значит بسیار نشسته. اگر بسیار شما چند قدر بار میبینید؟ من چند بار که همیشه ندیدم شخیرم قطعش بسیار وقت دیدم. چند خپاس میبینیش؟ هر روز میبینیش؟ نه هر روز نه. همون значит بسیار نباشینی. میخواه از میان دیگر اگر نگاه کنین اما قطعی مثال ماریو جورایی که نمیتونست معمولا وقت قطعی پر شاورز قطعشون بود. کی بود بابا چندی نفره بود که شاورز قطعشون رفت اومد داشت. اونم شاگردش. باتل دا بوی داد کورالی که چی نام داد؟ ام بی. نه واقعا مثال هم بود نامه که شاورز قطعشون هم قطعی اون تمام دوستی که نمیتونه. ولی کاری سی راسوی ما مثلا با گابارک گابیورک میشه شونی چیزا نخواهم همو آدمو گابارک گابیورک میشه نه که ما شخص چند قد دوستی دارم و میدونم قدشون باوری دارد که دوستی شما قوی میمونند خیلی بو نه مقصد دوستیشون چند قد بچه خود میگم مثال هر روز یا جونستان یک مدت نه من دوستی شما و شخص در نظر دارم باوری دارد که قوی میمونند باوری در یگون چیز باوری و گارانتی دادن نمیشه باوری فقط خودش میدونه نه کی ما کوشش میکنیم اینا وقت نشون میدن همین چیزا باوری شخص به بچهای زورای ارزنده برای دوست کردن من هم خواهم گمش بیاد کمتر بو بعد سوال دیگر تر میگذاریم معلش بیا راست است که شما دختر باز هستید وریانت ا بله همه رپران خرید دختر بازی میکنن ب کم کم و نه من دختر باز نیستم گ بعضا وقتا دختر بازی میکنم من تو خیلی کم کم و بعضا وقتاش چی فرق داره هم کم کم هر چی خیلی مثلا خیلی رومونه پارش اسیو کنیم وارد پارش اسیو کنیم که همه آردم کم ترکش هم ریشم سیو که اگر نشد کم چی جای دروغه ما عمیل خدمان دختر خیلی و فریده که بود نمیشه دختر شما با خیلی بعد ولادت تاثیر نمیرسونه تاثیرش ولادت همه ولادت رشک میکنن ولادت صنعتکار همش رشک میکنن یک با برشک زندگی نمیشه از دوستان خیانت دیده اید بله بسیار بله بسیار از رپرون به دنیای دوستان اما کروب خیانت بله من بسیار خیانت کردم من بسیار کردم یعنی موسیقی بگنو نمیگرفتم چی وقت خمون خیلی پاک فرشته اکثریتش ده 95% حالت ده من جواب گردوندم بعد بعد بیا سوال دیگر اگر ترک رپ کنید یگان هنر دیگر داره بله مردی کاری کردم میتوانم ب نه ندارم و استای خوب هستم لوبای کار دست میاد شگرانه خدا یک بار نشونتان یک بار لوبای کار کردگی بغیر رپ یعنی زمان اون کاری که دروازه داد 2 سال 2.5 سال پر راجع میدم هم تگ تورم سیستم آهنگرا استای دروازه تو که دروازه جاری شد که در رپری لا نمیشه همین رپ دامون استای دروازه و بهترین کسب و درآمد میاره نشه اینا جای رکلام شرکتی ما را بزنه میزنه شرکت ما رکلامش همون بزنه با مجبوری که ما کانال مو دروازه ساز کنیم اخیر شو ما سازیم اخیر مدروی اول دروازه تخت اخیر فوش کردیم بیزنس دیگری مونا بدون زکات بهترین است مقصد با چندین کار دیگه است که ما دستم پر را میویا بعد که هیچ چیز نشید بزرگ رامدرون بعد همون کار دیگه شما عربا میکشیم عربا میکشیم یگون کار دیگه کورس آپادلون بله برای مرد بچه کار کردن مهنت کردن شرف است خداوند هیچ کس هم مقصد نه که با همین کارهای سطحی پستر نیاره بگذار دیگه ملت‌ها بیان دیگه دینو بیان در بزرگ تاجیکستان عربا بکشن بله برای چیز باید ما خلق تاجیک مبارزه برای بله بیاخرون سوال چی آرزوی دارید که تا حال عملی نشده باشد میخوام از همه رپر مشهور در تاجیکستان شوم ب میخوام کنسرت کلان خود رو در فیلارمونی دولتی تاجیکستان برگزار کنم و میخوام که رپ تاجیک رو در جهان معرفی کنم وش و بدن جهان بود جهان در زوریمون هم برسه چی باید یکی نقشه بندی اونم نقشه معینه شاید آینده در زوری ما برسه که نقشه ترتیب تیم رپ تاجیک جهان در معرفی کنیم
این چیزا ما باوری دارم نوعیت ما رپ خوندن رپ گفتن قطعی ما برو معرفی کنیم نه نقشه گفتن ما چیزا دارم نقشه میکنی دست جامونا در یک جایگی با رپرهای مشهور یک کارای کدام میشه که چخیلی که روسیه امریکا را تماشا میکنه شب و روز پروژکت‌های را استفاده میبره تاجیکستان های روسیه استفاده میبره پروژکت‌های روسیه را رپرهای روسیه را ایدئوشون قطعی مثال کار میکنن همون خیلی دیگه همون تمام جهان میگه اوه تاجیک‌ها را دیدین چیکار کردن تو حیوانن اونها اورا چی میخونن نامعلومه که چی کار کردن که کردن بله و چیزا موج نکردن دست تجامی دارن که در همکاری با یکدیگر تشکر میگویم به شما که در برنامه ما شرکت ورزیدید و در آخر چی تمنیات به مخلصان دارید؟ تمنیات من هم وقت در این برنامه چند جور تمنیات چی دلکه که توجی که ما وقت سربلند باشه که جای باشه نباشه اما مدنیت معرفت که با بوی گذشته ما طولی چند صد سال اوسنتر مثال داشتن و مدنیت که ما در کتابا میخونیم همون چیزا بر بگرده با او جاهلی و او گمراهی که در بعضی آدم هسته هم پرای بایم بروه و ما باید دستگیری یک دیگر یک مشتشیم که با سر هر یک دشمن که زدیم خون خلافش غالب برای زنده باشه. بینندگان عزیز مهمانی برنامه اسرار هنر بودند رپری جوان رپری پرهنر چقدر بهنر خیلی رحمت برای بهای بلند دادن دو رپی که شما آخر سرایدید دیگر رپرون من فکر میکنم در همین وضعیت همین موضوع رو مطرح نکردن نخوندن از همین خاطر مخلصان خوب قبول کردن و در کارهای شما قرار میخواهیم. برنامه اسرار هنر بود تقدیم شما از کانال ام پروداکشن و شما با کانال ما ابونه شدن رو فراموش نسازید. خیر تا برنامه های دیگر.